рӯзи 9 майи соли равон дар натиҷаи боридани борони пуршиддат ва вазидани шамоли сахт соати 1 шаб дар ҳудуди вилоят вазъияти мураккаб ба амал омад ки дар натиҷа талафоти ҷонӣ ва хисороти моддӣ ба бор овард. Масалан дар дар шаҳри Панҷакент соати 17:10 дар натиҷаи ба амал омадани борони пуршиддат дар ҷамоати Халифа Ҳасан деҳаи Шурча як нафар истиқоматкунандаи деҳаи Шурча ҷамоати деҳаи Халифа Ҳасан Хуҷамқулов Тошбой соли таваллудаш 1960 ба ҳалокат расид. Санаи 10 моҳи май ҷасади номбурда аз тарафи аҳолии деҳа дарёфт ва ба соҳибонаш супорида шуд ва чунин ҳолат дар ноҳияи айнӣ ба қайд гирифта шуд ки соати 17 ҳангоми омадани сел дар ҷамоати деҳоти Урметани деҳаи Реват мавзеи назди қабристони деҳа истиқоматкунандагони деҳаи Реват Туйғунова Лола соли таваллудаш 1975 ва Рустамов Исмат соли таваллудаш 1998 ба коми сел рафтанд ки онҳо якҷоя бо онҳо 40 сар моли калону майда ҳам ба коми сел рафтанд ва ҷасади Рустамов Исмат аз тарафи истиқоматкунандагони деҳа худи ҳамон рӯз соати 18:50 дарёфт гардида шуд ва бо мураккаб гардидани корҳои ҷустуҷӯӣ дастаи зудамали ситодаҳои ба ҳолатҳои фавқулоддаи вилоят ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуданд ва соати 7:30 рӯзи 10 май ҷасади Туйғунова Лола дарёфт ва ба хешу табораш супорида шуд.